ассалому алайкум, духтарони азиз. хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. шом бахайр, духтарони азиз. Так, Зулфия, ассалому алайкум. Ва алайкум салом. онҳое ки ба эфири мо пайваст шуданд, группаҳотон бипа делиться кунед, духтаро. гулрухсор мараҷабова, салом апаи рудоба. Ва алайкум салом. Фарзона фолиқзода, ассалому алайкум апаҷон. ва алайкум салом. Фарзона, салом. духтарои азиз, хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. имрӯз мехостам камтар хати шумо суҳбат кунам дар берун, дар беседка. Маша, всё? Маша, ҷиянама гусел карда истодааст, хати ҳама каса хулоса. Идите, вы уже заходите, мыться вам надо, пора. духтарои азиз, имрӯз мехостам камтар распаковкаи маҳсулотое ки маҳсулот меву хариде ки аз Валберес кардам барои шумо камтар маълумот диҳам, поделиться кунам. бисёр чизои скидка харидам имрӯз, кардиган харидорӣ кардам ва баъдан ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳам. на ин пахта чӣ хел, духтаро? гули пахта хотира аз ватани азизамон, аз Тоҷикистон. Так, как вы, как Соджида, Гулрухсор Мараджабова пишет. Спасибо, все хорошо у нас. Так, Абдуллоз, ассалом апаҷон. Ва алейкум салом. Нигина Баҳуваддинова, салом аз Сургут. Ура успела на эфир. Ва алейкум салом. духтарони азиз, имрӯз ман барои худам якта сумкача нархи дастрасткати харидорӣ кардам, якта кардиган ва баъдан фен барои духтаро. ҳозир ҳамаша силкаша дар охири комментария мемонам, дар якум комментария закреплено мекунам. дар омада мебинед. агар бароятон ягон чи писанд биёяд, марҳамат заказ мекунед. ҳозир ман шумо ҷиянама якта видео мекунам, духтаро. ана духтарои азиз, София хонимо, красавица наша. Дидед, духтаро? Так, духтаро, силкаи канал кати, силкаи эфир кати поделиться кунед, то ки бисёртар тамошобино пайваст шаванд ва лайка фаромӯш накунед. Фея, ассалому алайкум. хоҳари азизам Рудобаҷон. ва алайкум салом. Анас Алиев, салом. ва алайкум салом. Ниса, салому алайкум. ман Атомиба мехоҳам регистратсия шудан. марҳамат, хоҳари азиз, дар охири ҳамин эфир рақамҳои телефонима мегузорам, нависед, якҷоя ҳамкорӣ мекунем, беҳад хуб мешавад. всё равно бачаи майдача чӣ хел нағз чашм нарасад. Нигина Баҳуваддинова навиштан. Беҳад нағз вақте ки кӯдак дар хона ҳаст, як аҷоибот ҳиссиёт пайдо мешавад. як одам як нерӯ мебахшад барои одам, барои ҳамин калонсолҳо, барои хонавода ҳамин хел як нерӯи аҷоибот мебахшад кӯдаки майда. Так, так, Абдулло Умаров, салом апаҷон, шумо созем? Ниса, хоб, ҳазор раҳмат, менависам ҳатман. Так, Рои РТТ, салом.
ва алайкум салом духтарони азиз. Айни ҳол 50 нафар ҳастанд. Хуш омадед онҳое ки нав пайваст шуданд. духтарои азиз, онҳое ки то ҳол дар ширкати Атоми номнавис шудагӣ нестанд, марҳамат духтарои азиз, ба командаи мо, ба командаи ман якҷоя ҳамкорӣ мекунем. Ширкати Атомӣ беҳтарин ширкат аст духтаро, дорои имкониятҳои васеъ аст. Масалан, шумо метавонед ҳар ҳафтаина маошатона гиред. Вақте ки бо командатон кор мекунед, бо командатон пешравӣ мекунед, маошҳои беҳтарин ба соҳиб мешавед духтаро. Аллакай дар командаи ман 4 духтар аллакай звания гирифтанд, маоши худашона ҳамин ҳафта гирифтанд. Айни ҳол боз 3-4 нафар духтаракони дигарам кор карда истоданд, барои ҳамин дар рӯзҳои наздик маошашонро мегиранд, звания мебуроянд. Так, легенда 71, красавица. ҳамин хел духтарони азиз, так апаҷони ширин сухан созен. Меҳмонотон чӣ хеланд рафтанд? Ҳаминҷадан, ҳаминҷаянд духтаро, меҳмонон ҳоли нарафтанд. Ана шунида истодед чӣ хел шумно. Проводите, давайте. Нет, зачем с Хасан Хусейном? Вот тетя Рушана с ней. Тетя Рушана пойдет. Чтобы обратно потом пойти. Так. борон, погода дар ҷои шумо чӣ хел? Борон нест имрӯз духтаро, беҳад ҳаво гарм. Всё, уходите? Давайте пока до завтра. Ассалому алейкум. Кор дар компанияи Атомӣ барои занҳо. Муҳаммад 2022 навиштаанд. Духтаро, онҳое ки ҳаминҷава кор дар бораи кор маълумот менависанд, инҳо аз командаи ман ҳастанд. Метавонед ба рақамҳо нависед барои ҳамкорӣ. Ниса навиштаанд. Келинатон таваллуд кардан ё не? Не духтаро, ҳоли не, ҳоли барвақт. Ина духтаро ҳозир акнун духтаро сумкача беҳад марки дастраскати гирифтам. Ина духтарои азиз, ҳамин хел удобный, ҳамин хел қулай. Ана духтаракон. Тихо, тихо, дети. Ана духтаро, ана ин ремешоки дарозааш духтаро 1000 рубл ба заказ кардам духтаро. ҳамин сумкачая, сумка дораму ина просто барои запас. ана духтарои азиз, лекин ҳамин шнури дарозаш маъқул нашуд. ман духтаро ки дигар бояд бошад. ана ҳамин хел духтарои азиз, ана инҷаям замочек дорад. дидед духтаро? ва акнун ин чистиши майдачайдаҳо барои фарзандон аст ки ҳозир бошад. кардиган заказ кардам духтаро. Кардиганам 1000 рубл скидка шудаги айни ҳол духтарои азиз.
деҳад ҳами кардиган манба маъқул шуд. азир стола тоза кардам барои доғ нашуданаш. ана духтарако, ана духтаро 1000 рубл тирамо ҳамина дидагӣ будам 2700 буд ба фикрам. ҳозир тобистон ба 1000 рубл шудааст духтарои азиз. дидед? боз духтаро як вай заказ кардам. футболка, юбка пиша барои пӯшида, футболкаи сиёҳ ва барои духтарон фен заказ кардам. духтарон 1000 рубл. спичкаи ҳамин 1000 рублева ҳал будам дина. ана ин фелфени оддӣ Philips будааст, бренди нормальни ба фикрам. барои Настя, Маша, Лиза. худам ин фелфени вай дорам профессионални. ана ин фел духтарон. агар ссилкаш дар кор бошад мемонам. нависед духтаро, агар ссилка лозим бошад. инҷа барои Настя брюк заказ кардам. брюки анаи хел широкӣ мешавад ко духтаро, монанди юбка. анами хел заказ кардам. васеъ. анами хел ҳозир мода будааст. ана ҳами хел духтарои азиз. всё. что Маша? Маша, вот это все сложи, пожалуйста. Мам, нет, это не пищок, нет, это моя. Сейчас. Так, ҳозир акнун духтаро саволотон ба ҷавоб метиҳам. Не трогайте. саволотон ба ҷавоб менависам. Так, Собирзода Комронҷон духтаро кор дар ширкати Атоми. Мама, салом Рудоба, ман фақат опаздывать мекунам. ҳеҷ гап не духтаро. эфира метавонед баъдтарам бинед. ман сохранить мекунам ки эфир. ҳеҷ гап не. дер кардагӣ бошед эфир сохранить мешавад. ҳамин рӯз ҳамин хел ҳавои мо нағз духтаро. ман дар берун казан кабоб тайёр кардам, барои шумо видео кардам. пагоҳ ё пагоҳи дигар видео иншоалло мебурорам, тамошо мекунед. баъдан вот это скотчем заверни. Вот так вот скотчем заверни, Маша. Вот так вот. Хорошо? Ну, хорошо. Вот это вот. И вот это выбросить можно. Что не нужно, да, от фена? А? Не нужно от фена? Леонид, иди, духтаро. Кал кардем сараш. имрӯз ино рӯзи дароз дар бассейн бозӣ кардан кӯдако. Лёню, бери, пожалуйста, эту табуретку. Она ҳамин хел духтарои азиз. Так, русские дети казан кабоба нағз мебинанд духтаро. бовар кунед ҳамин казан кабоби жирни сер равғана мехӯранд. ҳамин қа нағз мебинанд ки якта хлеб кити кӯдако ҳамаша шита равғанаш кити хӯрдан. кор дар ширкати Атоми нависед. тарзи кора пура. Собирзода Комронҷон навиштам. всё давай.
Так, кор дар ширкати атомӣ национальная хӯроки аштӣ мепухтем. Хӯроки аштӣ, ин аштиҳоям хӯрокаш монанди ҳамин дигар минтақаҳо. Духтаро як хел. Салом алейкум. Созен хубен апаҷони Рудобаҷон Марьям навиштам. Ва алейкум салом Марьямҷон. Худоро шукр, ҳама хубем. Шумо чӣ хелед? Шоми ҳамагитон ба хайр бошад. Онҳое ки нав ба эфири мо пайваст шуданд. Так. Раҳматова Ситора беҳтарин зан ҳаст. Ба раҳмат. Салом аз Оренбург. Ва алейкум салом. М навиштан, намедонам ки бошанд. Амина, шоми шумо ба хайр бошад, апаҷони ширин. Раҳмат, шоми шумо ҳам ба хайр бошад. Зебо Хонҷонова, ассалом апаҷони ширини ман. Ва алейкум салом Зебошка. Оруста, салом апаҷон. Ва алейкум салом Оруста. Ин ҳама ва ё хешу таборои дугонаҳо ҳама буромаданд ку эфир ба имрӯз. Так, салом апаҷон, салон связи навиштан. Ва алейкум салом. Соҳил, салом апаҷон. Духтаро, оиди кор дар ширкати атомӣ ман ҳар эфирам маълумот медиҳам ва имрӯзам инчунин барои шумо маълумот медиҳам. Ва имрӯзам барои шумо маълумот медиҳам, духтарои азиз. Шумо метавонед бо паспорти тоҷикӣ регистратсия шавед. Албатта мепурсед ки шаҳрвандони Тоҷикистон метавонанд пулашонро гиранд. Духтаро албатта метавонанд. Ҳоло айни ҳол кушодагӣ нест дар Тоҷикистону, дар ҳамин арафаи кушодашавӣ насиб бошад кушода мешавад. Лёня, чё ты хромаешь? У тебя нога болит, что ли? Нет, не хромаешь? Я хромаю. Ты хромаешь? Ну, будем лечить тебя. Ана Михаил духтаро, баъдан метавонед паспорти русӣ кати, баъд ИНН кати. ИНН кати баъзеҳо метарсанд ки барои чӣ ИНН пособия мо ва зарар намекунад, гуфта мепурсанд. Не, духтарои азиз, пособияи шумо ягон зарра зарар намекунад. Кори ширкати атомӣ то он вақте ки шумо соҳиби зарплатаҳои 500 ҳазораву 600 ҳазора нашавед, зарар намекунад. Ва барои чӣ мо ИНН шумои мепурсем вақти регистратсия ва вақте ки шумо уже кабинетатон зарплататон кати пур шуд, барои гирифтанатон гурба духтаро шунидед? Кошка, да, там? Барои зарплататонро гирифтан ИНН кати документ мекунед, мегиред. Метавонед самозанятост кати гиред зарплататонро, метавонед ИНН кати. Ана Михаил духтаро. Духтарам 19 сола ҳоли шавҳар кардагинаи орзу дорад ки аз кӯдакистон кӯдак гираду қатори кӯдакҳои худаш калон кунад. Муҳаммед Халифаев навиштанд. Беҳтарин орзуи нағз доштааст. Орзуҳош ба худованд расонад духтаратона. Так, Нигина Баговадинова, так слушать ваш голос, так приятно. Почаще эфир хотим посмотреть. Да, вот я стараюсь, чтобы каждый день, каждый день не получается, правда, сейчас у меня гости. Через день я стараюсь в эфир выходить. Так, Давид Ильич, саломи пур аз меҳру муҳаббати бепоён аз шаҳри бостони зебои манзараи Исфара. Ва алейкум салом. ВД, салом алейкум апаҷон, чӣ хел шумо фарзандо, чӣ хел? Худоро шукр, ҳама хуб. Салаҳиддин, ассалому алейкум Рудобабуча, шумо дурустми, саломатитон нағзми? Ва алейкум салом. Ҳама нағз, раҳмат. Штем ҳаминҷа қати фарзандоина. Ленчика аз лагер гирифтем. Каса. Маликуша, так не делай. Некрасиво очень. Очень некрасиво так. Не так комаров гоняют. Фариза Авродова. Равам нафаҳмидам, успет накардам. Салом аз Краснодар. Апаҷон, шумо беҳтарин модар ҳастед. Шуморо эҳтиром мекунам, аз шумо мотиватсия мегирам. Раҳмат. Бо оруста бо 8 фарзанд қоили тозагитон апаҷон, мошолло. Саломат бошед. Шаҳноза Шарипова, пай Рудоба, Парвина чӣ хел? Парвина нағз, Парвина кати
ҳар рӯз неву ягон вақт переписка карда меистем, менависем якдигарам. О нағз Парвина. Так, мама Рудоба, имрӯз овозтон хаста, чӣ хеле нағз ҳастен. Беҳад ҳамин рӯз бефарах шудам, монда шудам духтаро. Барои чӣ? Барои он ки гуфтам ку алоба хӯрок омода кардам. Ана группа духтаро. Хӯрок омода кардам, декаломба, берумба, соати мо айни ҳол 11 духтарои азиз. Баъд имрӯз як 4 соат берумба будам. Хоҳаро кати корои ваёе буд кардем, ба ҳамин хотир рости гап бефара шудам. Салом аз Олмон. Ва алейкум салом. пагоҳ мебуромадагӣ будам, имрӯз гуфтам наметавонам буромадан, не всё равно буромадам, ҳаракат кара духтаро. салом алейкум духтари зебои ман Рудобаҷон, ба шумо саломатӣ, ба корҳоятон бурдбориҳо таманно мекунам. Раҳмат. Шаҳноза Шарипова навиштаанд. Соҷида чӣ хел? Соҷида нағз, худова шукр. Соҷида ҳозир хонава даромадагӣ. Ман берум ба қати кӯдако. салом апаи Рудоба, созен, оила ҳама хуб? Назокат Сафарзода навиштаанд. ва алейкум салом, худоро шукр, ҳама нағз. Фея, худованди меҳрубон танатона соф кунад, апаҷони ширин сухан. Раҳмат, раҳмат духтаро. Так, Фотима. Так, модари меҳрубон, салом апаҷон, созен хубен? Ва алейкум салом, худоро шукр, раҳмат. Так, Фариза Авродова, салом апаҷон, ман Тоҷикистон равам, баъди 20 рӯз биём, мешуда бошад, хабар дорен аз аэропорт? Намедонам духтаро, аэропорта ман намедонам. Вай ба Оренбург, ба уже аз Оренбург нест Тоҷикистон барес духтаро, ман дигар ҷой намедонам. Пештар буд, Хуҷанд баям, Душанбе ваям, айни ҳол нест, атминит кардагӣ. Ассалому алейкум, опагинам, қалайсиз, қайердансиз? Патаев Асадуллоҳ навиштанд. Так, Хасан Назаров, шумо дар куҷои? Ман дар вилояти Оренбург. Так, қандатону занед, ба гапзанитон ранги дигаро каттагӣ гап намезанед. Хай барои чӣ духтаро каттагӣ кунам? Ин каттагӣ кардан даже одамои ҳамин чӣ хел гӯям шумова, каттагӣ ин як нишонаи бесаводӣ духтаро, барои зана каттагӣ намезебад. Фотима навиштанд. Апаи Рудоба чива ҷавоб наметиҳанд? Ман хоҳарҷон дар ин бора аллакай ҷавоб додагӣ ҳастам. Бале, чизе ки шумо мепурсед, бале, уже Парвина қатии ҳамсараш тамом. Ғарибак, салом навиштанд. Субҳон Сартиков, худованд нигаҳбони шумо бошад. Раҳмат, раҳмат. Так, духтарои азиз, бори дигар такрор мекунам, онҳое ки агар хоҳиши кор кардан дошта бошанд, марҳамат, ба командаи мо, ба ширкати Атомӣ Ӯзбекистон, Патаев, аз Ӯзбекистон нестем мо, аз Тоҷикистон. Хуррам Мамаҷонов, салом алейкум. Ва алейкум салом, Хуррам. Закиямо, салом алейкум дугонаҷон. Ва алейкум салом, хоҳари азиз. Ҳикматулло Аҳмедов, Ҳикматулло Аҳмедов. Хайр, акнун духтаро амин Ҳикматулло ҷавоб додани ҳастам. Хайр, бо чӣ гӯяд охир духтарои азиз? Зачем ҳамин гапо? Мадина, салом алейкум. Ва алейкум салом. Ин мавзӯи аллакай мо тамом кардем. Уже точкаи жирне мондем, гуфти русоки. Тамом, дига ин мавзӯи нарасед духтаро. Так. Осия, салом апаҷони ширинзабон, ман доим муждат мекунам эфирҳои шуморо, бисёр дӯст медорам суханронии шуморо. Саломат бошед, хоҳари азиз. Так,
духтаро акнун оиди кор пурсед. Биёед оиди кор савол ҷавоб кунем. Оиди кори ширкати Атоми, ширкати бо нуфуз, ширкате ки имкониятҳои васеъ дорад. Дар ҳақиқат балои шахситон намесӯзад, духтарои азиз. онҳое ки дигар ширкатҳоро тарк карда ба ширкати мо таваҷҷӯҳ карданд, беҳад духтаро хурсанд ҳастанд ки чӣ хел ширкати нағзе интихоб карданд. ҳармоҳа харид нест, балои шахситон намесӯзад. Як бор бал кардед, тамом духтаро, ин балҳо як умра. Ва барои чӣ мо мегӯем ки ним сол ба як бор харид мекунед, яъне 6 моҳ ба як бор? Барои чӣ? вақте ки шумо масалан 300 000 балои худатона кардед, духтаро, тамом ҳамин балотон меистад. ва барои чӣ мо мегӯем ки балои 300 000 кунед? Зарплататон зиёд мегузарад. шумо метавонед бали 10 000 катиам зарплата гиред. а вақте ки 300 000 бал мекунед ё ки 700 000 бал мекунед, зарплататон баробар зиёд мешавад. умножители 15 кати, умножители 60 кати мегиред. баъд ин умножителиҳои шумо вақте ки уже номнавис мешавед, уже зарплата мебуред, баъд мефаҳмонем, духтаро. ҳозир всё равно намефаҳмед. фаҳмондан кати ин камтар душвор. а вақте ки шумо уже кор мекунеду уже ҳамон кора уже дарк мекардагӣ мешавед, ана он вақт мефаҳмед ки ин дар бораи чӣ ҳозир ман гуфта истодам. Мадина навиштан, саломат шав Ҳасанҷон. Мадина навиштан, апа иқа дер эфир кардем. барои он ки хоҳарҷон, ман чӣ хеле ки гуфтам, хона меҳмон доштам, то гусел кардам ва ёя хӯроб тайёр кардам, барои ҳамин дер шуд. так, Сарвино, салом алейкум апаҷон. Ва алейкум салом. Николай Великий, салом алейкум апаҷон. ба пеш. Ва алейкум салом. так, ҳозир духтарон инҷа шинам неудобный ҷойиштагим неудобный буд. так, деҳқонов навиштанд ки муслима мегӯянд ки атомӣ ҳаром аст. акнун ҳозир мехоҳам дар бораи ҳамин қати шумо суҳбат кунам, духтарон. худаш халқи мо айни ҳол дар Россия худатон медонед, ҳоҷати гуфтану шумо ва тасдиқ кардан нест. медонед ки дар чӣ ҳолат зиндагӣ доранд. барои як 2-3 нафар ҳамин шахсони мисол намефаҳмидагии камсавод то чӣ андоза мо омада расидем ҳамин рӯзо. ба фикрам ки чем пол шустан, ҳоҷатхонаҳоя тоза кардан, ба фикрам ки ҳамин кори мо хуб аст. инҷа мо ягон каса фиреб накардем, ё ки балои ҳармоҳа намекунем, мо хариди маҷбурӣ надорем, ё ки маркетинг плани мо ширкати Атомӣ тамоман дигар аст. як зарплатае нишон дода, баъд охири моҳ ба зарплатаи дигара тақсим намекунем. ҳамаш 100% аз рӯи виҷдон, аз рӯи кори кардагитон. так, Мадина мода соат 23 шуд. моваям ҳамин хел. овози поезди шунида истодаед, духтаро? поезд ба наздик мо зиндагӣ, роҳи поезд ба наздик зиндагӣ мекунем. ана ҳамин хел, духтаро. барои ҳамин чем як ҷо баромада кор кардан, як магазини масалан ягон дигар халқ ба миллат барафта пулшӯӣ мекунӣ, вай ҳамон кор дуруст, духтаро? ба фикрам ки кори ширкати Атомӣ беҳтарин кор аст. ҳар кас интихоби худаша мекунад. ба ҳамин хотир нанависед ин хел ҳарому ин хел гапо дар кор нест, духтаро. неизвестный профиль. ассалому алейкум апаҷони хушзабон. ва алейкум салом. ба ҳамин хотир, духтаро, ин гапоя тамоман ҳамин эфири ман ба нанависед. духтарои командаи ман аллакай медонанд, аз интихоби кардагишон пушаймон нестанд. мо ҳаққи ягон каса намехӯрем, духтаро.
фотима, шумо зани беҳтарин, ман ҳам видеои шуморо тамошо мекунам. Саломат бошед. ба ҳамин хотир духтаро хайр, муслима нурмуҳаммадӣ беҳад занаки оқилаву доно, занаки бо фарҳанг, занаки бо маданият ҳастанд, занаки дар ҳақиқат саводнок ҳастанд. ман ҳурмат мекунам ҳамон занака. хай вай кас фикри худашон нагуфтанд. ҳамин хел не? баъд як видеои дигар ҳаст. Медонед дина ман ҳамина духтарон ба равон карда будам. Намедонам агар ҳамин комментарии ҳамин эфирам ба закрепит кунам жалоба мешуда бошад ё чӣ. Муфтии Доғистон гуфтаги ки сетевой маркетинг духтаро ин ҳамин хел бизнес ки айни ҳол ҳамин бизнес бо ҳамин сурати баланд авҷ гирифта истодааст. айни ҳол ҳамин бизнеса ҳама уже валберису азону дигар гринвею арифлейму дигару дигар ҳамин ширкатҳо духтаро ҳамаш сетевой мегӯянд ҳамин чиза. ана ҳамин кати 90% халқ пул кор карда пешравӣ карда истодааст. барои ҳамин гуфтанд ки ин ягон ҳаромӣ надорад. Мадина агар паспорти русӣ дошта бошед ба руситон кунед регистратсия. Оиди регистратсия духтаро бале агар паспорти русӣ дошта бошед паспорти русӣ кати регистратсия кунед хубтар. тоҷикӣ кати ҳам мешавад. Тоҷикистон боям ба наздикӣ кушода мешавад. соли 2024 аниқ кушода мешавад духтаро. барои он ки условия мондагӣ ки то 14,000 нафара агар номнавис кунем аз Тоҷикистон, баъд Тоҷикистон боям кушода мешавад. айни замон аз 14 нафар зиёд регистратсия шудагӣ аз Тоҷикистон. ба ҳамин хотир аниқ гуфтанд ки кушода мешавад. так Собирзода Комронҷон духтаро беҳтарин кор ай нависен. бале духтарои азиз беҳтарин кор аст. кани духтаро савол бошад марҳамат. телефонро беззвуч мекунам ки нависта истодан аллакай. кай кушода мешавад апай рудоба? соли 2024 кушода мешавад гуфтагӣ. ана ҳозир моҳи июл бошад, август, сентябр, октябр, ноябр, декабр то тамомшавии соли 2024 5 моҳи дигар бояд ҳамин шабу рӯз дар рӯзҳои наздик кушода шавад. Проголодалась? так духтаро нависед, мефаҳмонам рақамошона навиштан. Муҳаммад 2022. так иди зайди, Настя, сделай ты ляпа, чашку попроси. Идите, Лёнь, заходи. Ты спать уже хочешь? Заходи, ножки моем, личико моем, зубки чистим и ложимся спать. Давайте. А ты хочешь уже, я смотрю, ты засыпаешь. Давай, идите, уже прохладно, я сейчас тоже зайду. Я уже заканчиваю и захожу. Давайте. Кудако хоб кардан мехоҳану мана интизорам ки ман кай эфири тамом кунам қати ман дароям як ҷоя. апа шумо чӣ званидаен? Пол мастер духтаро. Собирзода Комронҷон навиштан. Пол мастер айни ҳол звания ман духтарои азиз. сабр рудобахон шумо мегӯед сабр савол додан. хайр ман ин мавзӯи аллакай маҳкам кардагӣ хоҳари азиз, апает хоҳарет. ман кордор нестам. ман гапома гуфтам то што буд ҳамон гап ҳаст. дурӯғои ягон кас ба ман ҳам фикру ҳам шарик нестам. барои ҳамин духтаро мехел. так Мунира Саид Расулова 300,000 балл ҳар моҳ кардан дар кор меёд то чанд моҳа кард? Не духтаро 300,000 балл ҳар моҳ не. ҳамин бале ки масалан шумо 300,000 балл мекунед тамом ҳамин баллатон баллои якумра. 6 моҳ баъди ҳамин 300,000 кардан 6 моҳ ба як маротиба шумо якта зубной паста, якта собун ё ягон чи харидорӣ мекунед, кабинетатонро фаъол мекунед. тамом духтаро, дигар харид нест. так Собирзода Комронҷон беҳтарин апаҷон, худованд аз идам боло равед. Саломат бошед. Алишер ҷавоб тит буча навиштан.
кадом саволотон ба ҷавоб диҳам? нависед, ҷавоб медиҳам. духтаро бас кунед. Так, марьям рост гуфтанд духтаро, инҷа оиди кор уже ин темая ман якчанд маротиба гуфтам, мавзӯя тамом кардем. онҳое ки савол доштанд ман саволошон ба ҷавоб додам. ин мавзӯъ кати ман кордор нестам уже. так, духтаро кор кунед, беҳтарин ширкат, беҳтарин иш дар ҳамин бал намесӯзад ба пеш. бале духтаро, бал намесӯзад, баъдан каталог нав намешавад ҳар моҳа. духтарои азиз, ҳамин дар як каталог 127 буд ё 128 буд нависед духтаро, агар хато гуфтагӣ бошам. ҳамин қадар маҳсулот дорад, нав намешавад. витаминҳои беҳтарин дорад духтаро, марҳамат. так, алишер, барои нест кардани хол ва папиллома дар атомӣ чӣ ҳаст? заказ кунам шумо ва личкаи ман банависед, ватсапи ман банависед. алишер, ман ҷавоб медиҳам шумо ва бояд чӣ заказ кунед. так, мунира саидрасулов, ҳозир кадом звание баромадед? дар муддати чанд моҳ? дар муддати 1.5 моҳ званияи полмастери баромадам. неважно. ассалому алайкум. гапи худто нагӯед, гуноҳҳои як каса нагиред. назокат Саидов Сафарзода навиштанд. бале назокатҷон. 300 000 балл маҷбурӣ нест. вақте регистратсия кардем бояд 10 000 балл кати кабинетамона фаъол кунем ки дар 1500 ё 2000 рубле ягон чиз мехарем. бале духтаро, бале амихел. салом ба ҳама. золушкача. ва алайкум салом. таджичка савол додан. бале осия, беҳтарин апаҷон, шумо дар як муддати кӯтоҳ аллакай пол мастер шудед. машааллоҳ, ман 8 моҳ мешавад нав агент шудам. ман агент аллакай 6 рӯзба шудагӣ будам духтаро. званияи агента 6 рӯзба гирифтагӣ будам. так, собирзода комронҷон, инҷа кор ба даъват карда истодаам. духтаро, як бори дигар такрор мекунам, онҳое ки ҳаминҷа рақамҳои телефонишонро гузоштаанд, ино ҳамашон аз командаи ман ҳастанд духтаро. марҳамат, нависед. баъдан духтаро, боз як чизи дига ки доставкаи мо бепул аст духтарои азиз. доставкаи ҳамин аз ширкати атомӣ маҳсулот заказ кунед, агар образовательный центр, яъне пункт видачи дар ҳамон шаҳри шумо бошад, маҳсулотатона бепул доставка мекунанд. яъне барои доставка 300-400 рубли зиёдатӣ намесупоред. намихел духтаро. так, баъдан духтарои азиз, медонед дина мо ду нафар блогери дигарро регистратсия кардем дар командаи ман ва боварӣ дорам ки дар рӯзҳои наздик ин занҳо ҳам результати хуба нишон метиҳанд ва кабинеташона ба наздикӣ барои шумо нишон метиҳанд, то ки шумо боварӣ ҳосил кунед. духтарои азиз, ба ҳамин хотир марҳамат ба командаи мо. аҳмад Сафаров, салом апай Рудоба. так, аҳмад Сафаров, не духтаро, ҳамин саволоя бисёр додед духтаро, ҳамин саволои намешудагӣ натиҳед. ман намехоҳам ҳамин мавзӯъ гап задан. настроениҳом вайрон мешавад ҳамин мавзӯъ кати. так, Марьям, натарсен апаҷон. собирзода комронҷон, иншоаллоҳ беҳтарин корай. ман дар 2 моҳ 2 бор степ маҳкам мекунам, иншааллоҳ. мухтасар. бале духтаро, мухтасарҷон дар командаи ман ҳастанд. беҳад духтари активни, духтари фаъол, духтари ҷасур, духтари диловар. марҳамат духтаро, ба командаи мо духтарои азиз. неважно. апа салом, шумо нағзми дурустми? дар бораи пасоби як савол доштам, мумкин аст шумо пурсам? бале хоҳарҷон, саволатонро диҳед, ҷавоб метиҳам. агар донам ҷавоб метиҳам. аҳмад Сафаров, мебуром апаҷон, бахшиш буроед. албатта агар вақт надошта бошед, албатта баъдтар тамошо мекунед. аҳмад Сафаров, апаҷон, келин нағз
худо ва шукр. Нағз раҳмат. Кели нағз духтаро ба наздикии Рустам биёяд навигариҳоям аз шумова нақл мекунам. дар оилаи мо навигариҳои бисёр шуда гузашта истодааст ва иншоалло ҳамаша ба апаҷон спонсори калони мо хусият ёрова ҳастанд. бале, хусият ёрова канали таҷмама. як апаҷон гуфт ки мехоҳам кор кунам, бо метарсам. Натарсед духтаро, ҳеҷ вақт барои кор кардан натарсед. Шумо ягон кас кора чува бас карди, гуфта ҷангам намекунад. Ин ҳамин сетивой маркетинг, ҳаминаш хуб ки шумо бо хости дили худатон кор мекунед. Нияти пешравӣ кардану кор кардану пул кор кардан дошта бошед, кор мекунед. хоҳиш надошта бошед, намекунед. мебуроед аз группа, ягон кас шумои барои ин ҷанг намекунад. ҳаққам надорад барои ҷанг кардану шумоя ягон дилатона ранҷондан, ягон кас ҳақ надорад. мо ҳамин фикри озод, озодона ҳамин озод кор мекунем. мегӯм ку демократия. марҳамат духтаро нависед. худованд келин хизматгор шавад. раҳмат, раҳмат. апаҷон золушкача навиштам, влогтонро тамошо кардам. оши хушрӯ мошоалло, саломат бошед. Так, духтаро бас дига кас муроед. мадина золушка дар эфири рухшона будӣ. ҳамин хел духтаро, иншоалло Рустам биёд, бар навигариҳои шумова ман нақл мекунам духтарои азиз. так, апаи рудоба кошелёктона пур кардед ё не? ҳоло ҳимоя навиштам. ин як шӯхӣ, як дугонам ҳаст. ба фикрам ин ҳамон бошад ё кӣ бошад. кошелёки ман ҳама вақт пур буд. мунира саидрасул, одаморо регистратсия мекунӣ, харид намекунанд, мегӯянд қимат. духтаро, акнун ҳамин оиди харид кардан духтаро қимат мегӯянд. гӯш кунед. ҳозир ман шумо мефаҳмонам. як хемухемаш қимат духтаро. витамин барои фарзандотон ана тирамоҳ омада истодааст. соли хониши нав сар шуда истодааст. 1 моҳ, ана 2 моҳ пас сар мешавад. шумо барои фарзандотон витамин харидорӣ намекунед духтаро? чем аз аптека ҳар намуд синтетически препаратҳои харидорӣ кардан беҳтараш ки аз Корея заказ мекунем? маҳсулотҳои сифати олӣ, маҳсулотҳое ки сертификати ҳалол доранд, маҳсулотҳое ки дар тамоми ҷаҳон эътироф шудагӣ. барои фарзандотон ҳамин хуб нест? 3000 рубл як витамин. албатта ин 3000 рубл пули кам не, пули майда неву, лекин барои саломатии фарзанд чем ҳар намуд химия заказ кардан, чем шоколаду чӣ мегӯяд шириниҳои чокопа ё ҳамин хел чизо аз вай витамин заказ кунед, харидорӣ кунед барои фарзандатон хуб не ҳамин чиз. шоҳарам омад, баромадам нав кинои индиски монда буд. мадина навиштам. тарсида бурд намекунӣ апаҷон, ғалтида боз ҳаракат кун. албатта духтаро, меғалтед, мехезед, боз ҳамин хел карда пешравӣ мекунед духтарои азиз. Что, давайте будем заходить, замерзли? Давай, Хасанҷон, пошли, собирайся. ана ҳамин хел духтарои азиз, онҳое ки номнавис шудагӣ нестанд, марҳамат. салом аз аш дӯстӣ, саломат бошед. духтаро биёед оҳиста оҳиста дароем. инам бадтар медарорем баго ки ин ҳамсояи ман буромад дод зада гап мезанад. ин ҳамсояи дасти ростамо. ба ҳамин хотир дароем. салом алейкум апа. Ва алейкум салом. Ой, будь здоров, Хасанҷон, ты простыл уже. Поэтому я тебе сказала заходить побыстрее. Лизе, скажи, пусть обувь поправит. Зайдем. ана Михаил, духтарои азиз. Так, ҳозир саволотон ба ҷавоб диҳам, баъдан медароем. ассалому алейкум Манижа Азизхонова. Ва алейкум салом. сабр, шумо хоҳарҷон яктаем.
шамдидаи худам оед. Сумайя. Так, духтаро шуморо ба кор ба ширкати атомӣ даъват мекунам дар командаи Апаи Рудоба. Руслан, здравствуйте. Здравствуйте, Руслан. Ман эфир дорам. Уберите обувь, я зайду, девочки. Соҷида мегӯяд ки шумо хоб надорен. Келинам. Мадина навишта: ҳоли апа зимистон сар нашуда, ман грипп шудан сар шуд. Ин иммунитет слабый бошад, духтаро ҳамин хел мешавад. Барои ҳамин барои худатонам гиред. Гулноза: ман ҳам аз аштам. Беҳтарин. Руслан навиштан: вас как зовут? шумо аз куҷои Ашт ҳастед, Гулноза? Ман аз Ашт, аз Дӯстӣ ҳастам. Дӯстӣ. Убрали, да, обувку? Можно, да, нам зайти? Постель постелили уже? Нет, Настя, скажи, пусть там свет выключит в беседке, да, и вазу занесет там. Заходи, А? мадам. Заходить можно? Там. Мадам. Ана Михаил, духтарои азиз. Хона дар омадам, духтаро. Лёня, давайте мыться и ложиться спать. Выключаем телевизор, моемся, ножки. Маша, к бабушке пойдет, да, Маша? Ана Михаил, духтаро. Так, Гулноза, шуморо ждат дорем. Собирзода нависед. Духтаро, так, Гулноза навишта ки ман аз Шайдон ҳастам. Беҳтарин. Шайдон ин маркази райони мо ҳаст. Алик, чӣ гапай инҷода, барои чӣ эфир? Так, Мадина: ман тез касал мешавам. Хайр, духтаро, дар ҳамин ҷо эфирамоя ба охир расонем. Кӯдако хоб намекунанд, то ман ҳамин ба охир нарасонам, хоб надоранд ба фикрам. Ба ҳаматон ташаккури зиёд, ба онҳое ки ба эфири мо даромаданд, дастгирӣ карданд. Аз ҳаматон миннатдор ҳастам. Лёня, иди ложись, ручки, ножки моем, зубы чистим, ложимся. И ты, Малика, иди. И вы, Ҳасан Ҳусейн. Духтарои азиз, апа Соҷидаро дидем, ин қадар хушрӯ будиян. Ҳозир нохост Соҷида намедонист ки ман эфир карда истодам. Ҳамин хел вайба истод. Наздик вайба, телефон ба. Апай Соҷидак: хоҳарҷон, ба ман фарзандои тарбия кардагит раҳмат. Саломат бошед. Салом. Касе нав пайваст шудагӣ. Ва алейкум салом. Хайр, духтаро, биёед эфири имрӯзамона ба охир расонем. То эфирҳои оянда ба ҳамаатон бори дигар ҷаҳони сипос барои дастгириятон, барои лайкҳоятон, барои комментарияҳоятон, ба комментариҳои хубатон, ба комментариҳои нохубатон, ба ҳамаш ҷаҳони сипос. Ҳамашам ҳаракат мекунед, менависед хубашам, комментариҳои безебам, ҳамаш ба ҳаракат мекунад, одам баъд менависад. Ба ҳамин хотир, духтаро, то пагоҳ ҳаракат мекунам, боз эфир кунам барои шумо. Саломат бошед, дар паноҳи худованди меҳрубон бошед.